Ассалому алайкум, ҳамшаҳриёни азиз. Ҳар яки шуморо бо фарорасии фасли баҳор аз таҳти дилам самимӣ табрикотҳо мегӯям ва бо байрами занон ва духтарон аз мағзи қалбам табрикотҳо мекунам, табрикотҳо мегӯям, ки илоҳо, тамоми занҳои рӯи замин соғу саломат бошанд, ҳамеша бошанд, мисли гулҳои баҳорӣ гулгул шукуфон бошанд. Айнан модарҳои меҳрабони мо, модарҳои дуогӯи мо сиҳатманду сарбаланд бошанд, хоҳарҳо соғу саломат бошанд, зеро мегӯянд, ки ҷаннат зери пои модарон аст. Модарам, модарам, ҷону дилам, модарам, ҷону дилам, бе ту ҷаҳонро чо кунам? Ҳама меҳрам бо туву ман дигаронро чо кунам? Ҳамеша модарони мо, хоҳарони мо соғу саломат бошанд. Ба ҳар яки шумоён самимии табрикотҳои ман қабул гардад. Ба ҳар яки шумоён байрами занон ва духтарон муборак бошад, азизони дил.